ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ. Мардуми YouTube, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик, дӯстон навори мошинҳо аст. Имрӯз Opel Astra F, Astra G, Daewoo Nexus, Mercedes Benz C-класс, E-класс аст мардуро. Хулас навор бовар дорум мардуро ба шумо маъқул мешавад. пеш аз тамошо кардани ҳамин навор бардуро хоҳишмандам як донаи лайк ва ҳатман подписатсия кардан фаромӯш накунед. Барои реклама кардани мошини худ ё ин ки хона бошад, мол маҳсулот фаронара метавонем муроҷиат кунем мардуро. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузоперевоз ки Акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. Мегзарем ба эълони якум дӯстон. Эълони якум чие? Opel Astra G. Astra G бардуро соли 1999 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. Бензини газ, мотори 1.6 пурастой, коробка бошад механика, светш боша бардури азиз сиёҳ. Рақамо 112 00 08 37 метавонед ки бардури азиз хитон занг бизанед. дар кузофи хечбек 99 сол 42500 сомонӣ айни ҳол гуфта истодаанд бардуро ҳамин автомобила. Состоянияш хуб аст, ходовош соза бардуро, бално средний, мотор қоидави мақсад кор мекунад, газ бензинам кор мекунад. дӯстон утилизатсия дора, документ то моҳи май аст, то моҳи май 2025. марамат касоне ки харидор бошанд, рафта як бор дигар аз наздик як ваҷдонӣ кунед, махлутон шавад, агар харидориш кунем мо арзон мешавад. мегзарем ба эълони дуюм, боз аз ҳамин модели автомобил дӯстон. ира солаш 2000 аст, як сол фарқ карда аст айни ҳол бардуро азиз. дар шаҳри Душанбе яъне 45000 нарх карданд. бензини холӣ аст, газ надорад, мотори 1.6, коробка механика. рақамҳои 077 86 77 66 марҳамат занг бизанед. светш кабутачқа ки даистодаин любителои ин намуди автомобил, ҳамин намуди краска бисёртар аст бардуро. 172000 пробег дорад, состоянияш хуб аст, ягон камбудӣ надорад. агар бардуро дилтон пур нашид мегӯяд, мақсад метавонед ки усто гирифта баред бо худтон. ба сеюмин эълон мо мезанем дӯстон. боз як тайгар Astra F, як хеҷибеки дигар бардуро, светш ба шумо маълум, солаш 1994 дар Душанбе, 34000 нарх, бензин газ, мотори 1.6, коробка механика. рақамо 134 11 11 26 марҳамат занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб, беҳтарин, яъне харо дорад, краска нав кардаги, пачка тоза, ягон ҷош хирошидагӣ надорад, чашкош бошад заводской, пусидагӣ ҳам нест дӯстон. мотор кардагӣ 6 моҳ пеш шид, мақсад ки ҳамира моторш кардем. ҳуҷҷатам нав кардем. 17 сентябрда ҳуҷҷатгузорӣ кардем, яъне ҳуҷҷатҳои автомобила соз кардам. соли нави 2025. утилизатсия дорад. балонои нав 4 балони нав зардагӣ, марҳамат занг бизанед ба худтош. агар ба эълони чорум мегзарем дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, хоҳишмандам агар меҳмон бошед, ҳатман обуна шидадан фаромӯш накунед дар канали мо. чунин рекламаи зебо агар шумо бихоҳед хона ё ки мошин фармадора реклама гузорӣ мекунем. Astra F соли 1996 дар Темурмалик аст айни ҳол, дар ноҳияи Темурмалик, 26000 нарх, Astra F караван, коробка механика, мотори 1.6, 26000 сомонӣ. рақамо 115 05 55 01 марҳамат занг бизанед. ҳолатиш хуб аст, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсоне ки муомила мекунен, яъне ки агар харидор бошен, боз муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстони азиз, 96 сол Opel караван. мегзарем ба эълони панҷуммон. эълони панҷумонам эълони бад нест.
Астраев солиш 1997 дар ҳами клуби бостонии хидмон айни ҳол қарор дорад. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, 33 000 сомонӣ нарх кардан бензини газ мотори 1.6 коробка бошад, механика. тамос гиред дӯстон дар рақамҳои вавилион ватсап ҳамдасти якар 988 21 24 72. светиш ба шумо маълум шерои нар 12345 пробег дорад, ҳуҷҷат надорад. мақсад пулша барои ҳуҷҷат боз метавонед ки шумо минус кем мардуро бахтон усто барен муомилаи хуб кунед холас, агар ки маъқул шавад. ба шашмин эълон мегзарем дӯстон. боз Астраев ира солиш 1996 айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар центраш қарор дорад. чихақитон дест мардуро 48500 сомон нарх 96 сола бензини холӣ мотори 1.8 коробка бошад, механика. тонировка кардаги бардуро нав ай моика барвардаги ай 4-5 тарафш сурат гирифтам бардуро хулас дар реклама автомобил. салона мебинед чӣ қадр тоза. рақамҳои 355856 метавонед ки шумо занг бизанед бардуро. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 7 моҳи дигар, тонировкаш ҳам бошад 7 моҳи дигар бардуро. дига чӣ тон мефура? ҳолати мошин бад нест. бисёри бад мақсад таъриф кардан бардуро ай бас яъне. мегзарем ба ҳафтумин эълонмон. любителои Daiwo Nexi, дӯстдорои Daiwo Nexi, марҳамат ин аввор барои шумо аст. дар кадом нуқтае ки шумо набошед мардуро дар душанбеи автомобилмон 29 000 нарх 1000 сум кам қариб 30 000 бензини газ мотори 1.6 коробка бошад, механика. рақамҳои 990 11 68 86 марҳамат занг бизанед. краскаш сафед, дарон салонаш тоза, механикай. любителои Daiwo Nexi чунин ҳолат чунин состояние агар ки ба худтон боша марҳамат. рақамҳоро гуфта гузаштам, нарх навора маълум. салонаш тоза, чашкош варид надора. бихоҳем ки боқимонда маълумот гиред, занг бизан када. ба эълони ҳаштумон мегзарем шерои нар. Daiwo Nexi солиш 1996. ин автомобил ҳам айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 13500 сомонӣ бо чунин ҳолат, чунин состояние, чунин сол дӯстон. мотори 1.8 бензин ва газ коробка бошад, механика. светиш ниқрагиай бовар кунед, агар ҳамин намуд автомобило ҳамин намуд светиш хидмнам маъқулай. ягон ҷои дурӯғаш нест бардуро. салона бинед чӣ қадр тоза, кандагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка 100%. агар харидор бошед марҳамат занг бизанед. мегзарем ба эълони наҳумон. оли мерседесо бардуро аziz ҳар нашидааст, хоҳишмандем тамошо кунед. Daiwo Nexi 95 сол. ин бошад айни ҳол дар Душанбе аст. светиш сафед, бензини газ мотори 1.6 коробка, механика. рақамҳои 902 17 66 66 марҳамат занг бизанед. краскаш сиёҳ, боз тонировка ҳам дора бардуро. бинед 4 дискаи нав бо 4 балони нав бардуро. ҳуҷҷат утилизатсия надорад айни ҳол. сирошна мефурӯшм мега харидор бошад, агар боз муомила мекунем. ба эълони даҳумон мегзарем. любителои Мерседес, шахсоне ки ба Мерседес ҳавас дорен, 95 сол аст. се класс, с класс не бардуро, се класс астин. 95 сол айни ҳолро дар ҳамин хуҷанд қарор дорад. 45 000 сомон нарх, механикай. бензин ва газ мотор бошад 1.8 аст. ҳамин аҳамият дода бошем бардуро азиз. Мерседес аз дурии хеле маҳида битавам, даронаш медорад, хеле салонаш кушодаи аҳамият дода бошед. агар шумо масъалаҳои алишира ҳам мебинед. рақамҳои 926 39 00 70 занг бизанед. рафта аз наздик бибинед, маъқултон шавад харидорӣ кунед. эълони 11-монам бениҳоят мерседеси хуб E класс аст дар Душанбе, солаш 96. анаҷада моҳи кашапш кейсан бардуро 36500 сум. аки бинем боқимонда маълумотора.
бензини газ мотори д коробка бошад автоматика. рақамҳои 0 чандта се аст? 06 та се охираш 01. 06 та се 01. як сола ҳуҷҷат утилизатсия дорад. бампери қафош камтарак, мақсад сарапи надора бардоро. газ евро 4. дига ягон мушкил надора. шахсоне ки бераҳмона, яъне ки савдо мекунен, хубтараш занг назан, яъне агар 36000 бошад, баъзе аст бардор ҳаст ки 25000 метем мегам. ба анҷоми барнома аз ин хоҳишмандам лайку хутона дариқ надорен, ҳатман дар канал обуна шавед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. метавонем муроҷиат кунем барои реклама. хона аст, мошин, замин, квартира, чизе мол маҳсул техника бошад, автотаве дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. ба шумо ташаккур мегум, моро қадрт карден, тамошо карден. то норои оянда худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.